هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ Лавҳҳои шикаста, гармии офтоб, пашаву ҳашарот аз ҳар тараф, фақирию нотавонӣ. Бо вуҷуди ҳамаи ин сахтиҳо бисёр кӯшиш мекунанд, Қуръонро ҳифз мекунанд ва балки Қуръонро такрор мекунанд. Савол: мо чӣ узр дорем, чӣ баҳона дорем? Ба мо чӣ намерасад? يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. Онҳо неъмати Худоро мешиносанд, сипас инкораш мекунанд ва бештарашон кофиранд, носипосанд, ношукранд. Мехоҳӣ неъмати Аллоҳро бар худат бибинӣ? Чашмотро бипӯш, дар чанд сония торикиро мебинӣ. 28 сол аст, ки намебинад. Медонӣ, гӯш кун. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم، من إله غير الله يأتيكم به؟ Бигӯ: ба ман хабар диҳед, агар Худованд гӯшҳои шумо ва чашмҳоятонро бигирад ва бар дилҳои шумо муҳр бизанад, кадом маъбуд ҷуз Худо метавонад онҳоро ба шумо бозгардонад? Дар як рӯз чанд маротиба Қуръонро мебинӣ ва ё дилат аз Аллоҳ дур аст? Гӯш кун. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ Оё дар Қуръон тадаббур намекунанд ё бар дилҳояшон қуфлҳост? Қуръонро бо шуур бихон. Савганд ба Аллоҳ, дилат пеш аз чашмат ҳис мекунад. Аз Аллоҳ азза ва ҷал дуо мекунам, ки чашмонамонро нуронӣ гардонад ва дилҳомонро зинда гардонад. Нобино будан нобиноии чашм нест, балки нобиноии дил аст. Аллоҳ ҳамаи мову шуморо хуш нигаҳ дорад ва аз Аллоҳ дуо мекунам, ки ҳар касе ин наворро ба дигарон мефиристад, рӯяшро аз дӯзах дур кунад. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.